ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақт аст аз телевизиони Душанбе. манзури шумо. Дар студия Зарина Абдураҳмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. иштирок ва суханронии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар форуми байналмилалии сулҳ ва эътимод. натиҷагирии озмуни беҳтарин донандаи китобҳои пешвои миллат дар шаҳри Душанбе. ғолибон муайян ва қадрдонӣ шуданд. идомаи озмуни шаҳрии ту қалби Тоҷикистони Душанбе. рақобати ҷолиб миёни иштирокчиён дар даври ноҳиявии он. 11 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи форуми сулҳ ва эътимод дар шаҳри Ашхобод бо президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳаммедов мулоқот намуданд. 11 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи форуми сулҳ ва эътимод дар шаҳри Ашхобод бо президенти Туркманистон Сердар Бердимуҳаммедов мулоқот намуданд. дар мулоқот як зумра масоили вобаста ба таҳким ва густариши минбаъдаи ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвар баррасӣ шуд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки Тоҷикистон ҷонибдори дар роҳияи шарикии стратегӣ рушд додани ҳамкорӣ бо Туркманистон мебошад. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ, густариши робитаҳо дар соҳаҳои нақлиёт, энергетика, саноат, кишоварзӣ ва дигар самтҳо зоҳир гардид. алоқамандии ҳар ду кишвар ба густариши робитаҳои фарҳангию башарӣ таъкид гардид. дар ҷараёни суҳбат ҳамчунин масъалаҳои ҳамкорӣ дар доираи созмонҳои минтақавию ҷаҳонӣ мавриди назари ҷонибҳо қарор доштанд. 12 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар форуми байналмилалии сулҳ ва эътимод ки дар доираи соли байналмилалии сулҳ ва эътимод 2025 баргузор мегардад иштирок ва суханронӣ намуданд. 12 декабр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ашхободи Туркманистон дар форуми байналмилалии сулҳ ва эътимод ки дар доираи соли байналмилалии сулҳ ва эътимод 2025 баргузор мегардад иштирок ва суханронӣ намуданд. дар оғози сухан сарвари давлати мо ба роҳбарияти Туркманистон ва Созмони Милали Муттаҳид барои роҳандозии ин ҳамоиши байналмилалии муҳим арзи сипос намуда, мардуми Туркманистонро бо сисолагии бетарафии доимии кишвар табрику таҳният гуфтанд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ аз рӯбарӯшавии ҷомеаи ҷаҳонӣ бо рақобати печидаи геосиёсӣ ва заиф шудани меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ ёдовар шуда, изҳор намуданд ки болоравии таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир боиси коҳиши суръати пешрафти иқтисодиву иҷтимоӣ мегардад. таъкид гардид ки сулҳ ва эътимод дар пешбурди муносибатҳои байналмилалӣ, коҳиш додани таҳдиду хатарҳо, муҳайёсозии шароити муносиб барои ҳамкорӣ ва рушди устувор дар арсаи ҷаҳонӣ нақши муҳимтарин мебозанд. ба андешаи муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сулҳу эътимод имкон медиҳанд ки мушкилоти печидаи ҷаҳони имрӯза дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва масъулияти муштарак ҳалли худро пайдо намояд. дар ин робита таъкид гардид ки паёмадҳои нохуши хатарҳои экологӣ ба мисли тағйирёбии иқлим, обшавӣ бо суръати пиряхҳо, олудашавии муҳити зист ва дигар мушкилот низ тадбирҳои муштараку ҳамбастаи ҷомеаи ҷаҳониро талаб менамояд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз равандҳои ҷаҳонии Душанбе доир ба об ва муқовимат ба терроризм ёдовар шуда, таъкид доштанд ки Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти глобалӣ пайваста саҳми муносиби худро мегузорад. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки Тоҷикистон аз ҳамаи ташаббусҳо доир ба таҳкими сулҳу амонӣ дар ҷаҳон пайваста пуштибонӣ менамояд. дар ин робита аз пешниҳоди порсолаи Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид доир ба эълон намудани 10-солаи таҳкими сулҳ дар ҷаҳон барои наслҳои оянда бори дигар
یادآوری کرده شد. در خلاصه سخن سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان تنتنه صلح را گرو تأمین عدالت، برابری، احترام حقوق و آزادی های انسان نامیده اظهار داشتند که جامعه جهانی به این ارزش والا باید با تکیه به اعتماد، گفتگو و همکاری مناسبت احتیاطکارانه داشته باشد. تأکید گردید که تاجیکستان منبع نیز آماده است با استفاده از عنعنه‌های مقبول دیپلماتی، گفتگوی وسیع سازنده و دیگر واسطه‌های صلح‌آمیز در تأمین امن و ثبات و رشد استوار سهم نمایان خود را گذارد. پس از اشتراک در فورم صلح و اعتماد در شهر اشخاباد، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از ترکمنستان به وطن برگشتند. 15 декабр соати 10 дар шаҳри Душанбе иҷлосияи чоруми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор мегардад. Аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 14 декабри соли 2025 аз соати 9 то соати 17 ва 15 декабри соли 2025 аз соати 8 то соати 9 дар шуъбаи ташкилии дастгоҳи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта мешаванд. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи рӯзи байналмилалии мубориза бо коррупсия дар меҳмонхонаи Краун Плазаи шаҳри Душанбе форуми байналмилалӣ таҳти унвони муқовимат ба коррупсия дар соҳаи тиҷорат ташкил ва баргузор гардид. гузориш дар ин бора. ҳадаф аз баргузории форуми байналмилалӣ таҳти унвони муқовимат ба коррупсия дар соҳаи тиҷорат ин пеш аз ҳама ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба масоили муқовимат ба коррупсия дар бахши хусусӣ, нақши он дар мубориза бо ин падидаи манфӣ, баррасии масъалаҳои муҳими соҳа, муайян кардани роҳҳои муосири идоракунии корпоративӣ, таъмини шаффофият ва поктинатӣ дар тиҷорат, инчунин табодули таҷрибаҳои пешқадам дар ин самтҳо арзёбӣ мегардад. дар чорабинӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Ҳоким Ҳикматулло, роҳбарони Вазорати рушди иқтисод ва савдо, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, Палатаи ҳисоб ва Бонки Миллии Тоҷикистон, Кумитаи андоз ва хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон иштирок ва суханронӣ намуданд. ғайр аз ин дар кори форум роҳбарият ва намояндагони дигар вазорати идораҳои блоки иқтисодӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва судӣ, доираи васеи тоҷирон, намояндаҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ, устодони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва сафоратхонаҳои кишварҳои хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, инчунин меҳмонон аз мақомоти зидди коррупсионии давлатҳои Қирғизистон, Озарбойҷон, Федератсияи Россия ва Ӯзбекистон даъватшуда ширкат варзиданд. Форум аз 5 бахш иборат буда, дар рафти он иштирокчиён оид ба масъалаҳои матраҳшаванда, аз ҷумла сиёсати давлатии зидди коррупсионӣ дар таъмини амнияти иқтисодӣ, поквиҷдонӣ ва идоракунии корпоративӣ дар тиҷорат, муқоимат ба коррупсия бо истифода аз технологияи рақамӣ, имкониятҳои зеҳни сунъӣ ва таҷрибаи байналмилалӣ дар ин самт маъруза намуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муқоимат бо падидаи коррупсия тамоми заминаи ташкилии ҳуқуқӣ фароҳам оварда шуда, дар аснои он таҷрибаи устувори ҳуқуқ татбиқкунӣ мавҷуд мебошад, ки ин раванд ба хотири паст кардани шиддати коррупсия бомарон ва пайваста идома дорад. бахши хусусии мамлакат низ аз ҳамин раванд дар канор набуда, рисолати қонунии худро ҳамчун субъекти дар муқоимат ба коррупсия иштироккунанда иҷро карда истодаанд. аз ҷумла дар аксари корхонаҳои азими тиҷоратӣ ва соҳаи бонкӣ аллакай сиёсати зидди коррупсионӣ муайян таҳия, қабул ва роҳандозӣ шуда истодааст. аммо дастовардҳои ҷойдошта ва таҷрибаи мунтазам рушдёбандаи бахши хусусӣ дар самти муқоимат ба коррупсия ба таври дахлор ба намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, васоити ахбори умма ва умуман дар сатҳи байналмилалӣ расонӣ карда намешавад. аз ин лиҳоз аз як тараф ҳадафи баргузории форуми байналмилалӣ ин тақвият бахшидани чораҳои ҷиҳати муқоимат ба коррупсия дар соҳаи тиҷорат, баррасии мушкилотҳои ҷойдошта ва роҳҳои ҳалли он, омӯзиши ва роҳандозии усулҳои муосири идоракунии корпоративӣ бошад. аз тарафи дигар ин ба таври васеъ муаррифии таҷриба ва дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқоимат ба коррупсия мебошад. баргузории форуми мазкур имконият фароҳам овард, ки байни намояндагони бахши хусусӣ, сохторҳои давлатӣ, шарикони рушд ва меҳмонони хориҷӣ атрофи масоили муқоимат ба коррупсия дар соҳаи тиҷорат, роҳи ҳалли мушкилоти ҷойдошта ва дигар масъалаҳои мубрам мубодилаи афкор сурат гирад.
дар толори раёсати фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони озмуни беҳтарин донандаи китобҳои пешвои миллат баргузор гардид. ёдовар мешавем, ки даври ноҳиявии озмун аз 13 то 21 ноябри соли равон дар 4 ноҳияи пойтахт гузаронда шуда буд. гузориши ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳад. дар маросими ҷоизасупории озмуни беҳтарин донандаи китобҳои пешвои миллат муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, раёсати фарҳанг, ҳайати ҳакамон ва ғолибони даври шаҳрӣ иштирок намуданд. зимни суханронии масъулин изҳор доштанд, ки тибқи нақша даври ноҳиявии озмун аз 13 то 21 ноябри соли ҷорӣ дар 4 ноҳияи пойтахт баргузор шуд. дар ин давр дар маҷмӯъ 306 нафар иштирокчиён, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, хизматчиёни давлатӣ ва сокинони фаъоли ҷомеа иштирок намуданд. ғолибони даври ноҳиявӣ дар даври шаҳрӣ иштирок намуданд ва имрӯз беҳтаринҳо қадрдонӣ шуданд. ҳадафи асосии озмун рӯбаланд кардани фарҳанги китобхонӣ, шиносои амиқ бо таълимоту ҷаҳонбинии пешвои миллат, таҳкими худшиносии миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорӣ миёни насли нав мебошад. иштирокчиён донишу маҳорати худро аз рӯи чандин асарҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон месанҷанд. китобҳое ки имрӯз дар маркази таваҷҷӯҳи довталабон қарор доранд, ҳар яке дорои муҳтавои таърихӣ, сиёсию иҷтимоӣ ва фарҳангӣ баланданд. иштирокчиёни озмун сар карда аз хонандагони макотиби таҳсилоти миёна то оммаи мардум ва хизматчиёни давлатӣ дар ҳақиқат нишон доданд, ки асарҳои пурмуҳтавои пешвои миллатро мутолиа намуда дар фаъолияти ҳаррӯзаи худ, дар корҳои илмии худ, дар корҳои эҷодии худ аз мазмуни ғании онҳо пурра истифода менамоянд. ман ҳамчун мутахассис дар соҳаи сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқи байналмилалӣ бо боварӣ гуфта метавонам, ки асарҳои пешвои миллат тамоми ҷанбаҳои ҳаёти инсон ва тамоми ҷанбаҳои давлатдориро фаро мегиранд. сар карда аз иқтисодиёт то сиёсат то ҳуқуқ то муносибатҳои байналмилалӣ, панду андарз ва мазмуну муҳтавои амиқе дар асарҳои пешвои миллат ҷой гирифтанд, ки барои мутахассисони тамоми соҳа ҳамчун сарчашмаи эътимодноки илмӣ метавонад истифода шавад. тоҷикон дар оинаи таърих, нерӯи зеҳнӣ, паймони ватан, зиндагиномаи сиёсии имом аъзами Абу Ҳанифа, забони миллат, ҳастии миллат, миёни мардум, чеҳраҳои мондагор ва дигар китобҳо, ки ҳар яке ба таҳкими тафаккури маънавию ватандӯстии ҷомеа равона шуданд, аз ҷумлаи асарҳои пешвои миллат мебошанд, ки довталабон аз рӯи он маҳорату малакаи китобхонӣ худро нишон доданд. маҳз дониши амиқи ҷавонон аз ин асарҳо имконият дод, ки на танҳо дар озмон муваффақ шаванд, балки ҷаҳонбинии миллӣ ва маърифатии худро ғанӣ гардонанд. дар натиҷа ғолибони озмун, хонандагону донишҷӯён, омӯзгорон, ҳамчунин мутасаддиёни баргузории озмун ва аъзои ҳакамон бо ҷоизаҳо, ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. озмун ҳамчун як иқдоми муҳими давлатдорӣ баҳри ташвиқи хониш, боло бурдани сатҳи худогоҳии миллӣ ва арҷгузорӣ ба осори пешвои миллат арзёбӣ мегардад. дар шаҳри Душанбе даври шаҳрии Олимпиадаи спеллинг бӣ баргузор гардид. ин иқдом дар асоси нақшачорабиниҳои сарёсати маорифи шаҳри Душанбе амалӣ шудааст. бо мақсади иҷрои нақшачорабиниҳои сарёсати маорифи шаҳри Душанбе дар бораи ташкил ва баргузор намудани даври шаҳрии Олимпиадаи спеллингбӣ ва бо мақсади баланд бардоштани шавқу завқи хонандагон ба омӯзиши забони англисӣ дар муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарёсати маорифи шаҳри Душанбе даври шаҳрии ин озмун баргузор гардид. қайд кардан ба маврид аст, ки баргузории чунин озмунҳо ва таҳкими дониши забонӣ, рушди фарҳанги нутқ, баланд бардоштани худбоварӣ ва тақвияти маҳорати таълимии хонандагон мусоидат менамояд. зикр карда шуд, ки баргузории чунин олимпиадаҳо дар рушди истеъдодҳои наврасон, такмили сатҳи забономӯзӣ ва омодасозии кадрҳои болои қад барои ояндаи кишвар аҳамияти бузург дорад. олимпиада байни хонандагони синфҳои 5-7 муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар он 57 нафар ғолибони даври ноҳиявӣ иштирок намуданд, ки онҳо беҳтаринҳои муассисаҳои худ дар фанни забони англисӣ ба шумор мераванд.
иштирокчиён маҳорати забондонӣ ва ҳовзаҷавобии худро дар чанд марҳила нишон доданд. тибқи қоидаҳои озмун аз миёни иштирокчиён 12 ғолиб интихоб гардида ба даври чаҳорум роҳхат мегиранд ва дар маросими ҷоизаспории даври сеюм ҳавасманд карда мешаванд. олимпиадаи шаҳрии спеллингби боз як қадами дигар дар самти рушди дониш ва тавонмандии хонандагони шаҳри Душанбе мебошад. ҳамзамон он дар самти дарёфт, рушд ва дастгирии истеъдодҳои наврасону забондони шаҳри Душанбе мусоидат менамояд. чунин озмунҳо ба густариши сатҳи таълиму тарбия, болоравии сифати дониш ва омодасозии насли ояндасози кишвар мусоидат мекунад. 12 декабр дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ ту қалби Тоҷикистони Душанбе дар ноҳияи Сино оғоз гардид. 12 декабр дар толори арғунуни Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе даври ноҳиявии озмуни шаҳрӣ ту қалби Тоҷикистони Душанбе баргузор гардид ки дар он 250 нафар ғолибони даври якуми дохили муассисавии озмун иштирок намуданд. зимни ифтитоҳ масъулини мақомот изҳор доштанд ки озмуни мазкур бо қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ карда шуда ҳадаф аз баргузори озмун дарёфт ва муаррифии чеҳраҳои нави суханвару сухандони дорои маҳорати баланди ровигию натоқӣ ва сарояндагии овозхонӣ мебошад. ҳамагон шоҳиди он гаштем ки дар даври ноҳиявии озмуни мазкур зиёда аз 250 нафар иштирокчиён аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олии касбӣ инчунин намояндагони касби кори гуногуни ноҳияи Синои шаҳри Душанбе иштирок намуданд. маҳз бо ташаббуси сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мо тасмим гирифтем ки озмуни имрӯзаро баргузор намоем ва ҳама ин дастгириҳост ки имрӯз ҷавонон метавонанд дар чунин чорабиниҳо дар чунин озмунҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва инчунин байналмилалӣ ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гарданд. ҳамзамон озмун бо мақсади баланд бардоштани маҳорати иҷрокунандагӣ, ташаккули истеъдод ва ҳунари наврасони ҷавонон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо дар ин самтҳо, инчунин фароҳам овардани шароити мусоиди эҷод ва пешниҳоди шеър ва сурудҳои таҷассумкунандаи марҳилаи нави ободкорию созандагӣ ва рушди бемайлони пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ва дар ин замина эҳтиром гузоштан ба таъриху фарҳанги миллӣ гузаронида мешавад. ман хонандаи синфи ноҳизаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 54 ба номи устод Лоиқ Шералӣ буда дар ин озмун омада саводу малакаи худро мехоҳам бисанҷам ва ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки омада ба чунин озмунҳо иштирок карда савод ва малакаи худро бисанҷанд. имрӯз дар озмуни шаҳрии ту қалби Тоҷикистони Душанбе аз рӯи номинатсияи қироати беҳтарин дар васфи пойтахт иштирок намудам. ба ҳамсолони худ ман тавсия медиҳам ки вақти пурсамари худро сарф накарда омада ба ин озмунҳо иштирок кунанд то ки дониши худро сайқал диҳанд. озмун байни хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, таълимгирандагони муассисаҳои таҳсилоти иловагии соҳаи маориф, санъат ва мусиқии ҳудуди шаҳри Душанбе, эҷодкорону ҳаваскорон ва намояндагони касбу кори гуногун ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиндагӣ, фаъолият ва эҷод менамоянд, ба роҳ монда шудааст. озмун аз рӯи номинатсияҳои эҷоди шеъри беҳтарин дар васфи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, қироати шеъри беҳтарин дар васфи пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, иҷрои суруди беҳтарин дар васфи пойтахти кишвар ва суруди беҳтарини гурӯҳӣ дар васфи Душанбе шаҳр доир мешавад. пас аз ҷанбасти даври ноҳиявӣ аз ҷониби ҳайати ҳакамон ва комиссияи озмун беҳтаринҳо ба даври ниҳоии озмуни шаҳрӣ ту қалби Тоҷикистони Душанбе роҳхат дода мешаванд. дар доираи татбиқи барномаҳои ободонӣ ва таъмини сарсабзии муҳити атроф ҳоло дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе маъракаи ниҳолшинонӣ оғоз гардидааст. ин мавзӯъро ҳамкоронамон дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт пайгирӣ намуданд.
имрӯзҳо корҳои кабудисоркунӣ ва сабзухӯрамгардонӣ дар кӯча ва хиёбонҳо аз ҷониби кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансор бо маром ҷараён дорад. ҷиҳати ободу зебо ва назаррабон намудани гулгашту хиёбонҳо, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансор дар асоси дастуру супоришҳои шаҳрдорӣ ва ҳамзамон дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи мақомот корҳои сабзухӯрамгардониро хуб ба роҳ монданд. ба хотири боз ҳам зебову дилангез ва хӯрамгардонидани кӯчаву хиёбонҳо ва дигар минтақаҳои аҳолинишини шаҳр, кормандони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳия ба шиноидани дарахтони ҳамешасабз машғул шуданд. Кормандони соҳаи коммуналӣ дар ҳудуди кӯчаҳои Саидали Вализода ва Садриддин Айнӣ 140 адад дарахтони санабар шинониданд. Ин ҳама саҳмгузориҳо ба хотири боз ҳам зебову дилангез ва хӯрамгардонии кӯчаву хиёбонҳои ноҳия мебошад. Айни замон корҳои ободонӣ ва шинонидани ниҳолони ороишӣ идома дошта, кормандон нақша доранд ки шумораи дарахтони сояафканро зиёд намоянд. Ин амал барои беҳдошти фазои муҳити атроф мусоидати фаъол менамояд. Рафти корҳои хӯрамгардонӣ аз ҷониби кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансор хуб ба роҳ монда шудааст. ҳамаи ин тадбирҳо ба хотири сарсабзу хӯрам гардонидани симои Душанбе шаҳр роҳандозӣ шудааст. ҳар як фарди ҷомеаро мебояд шукргузор аз соҳиби истиқлолии кишвар намуда, баҳри ободиву шукуфоӣ ва ҳамзамон дар самти хуб нигоҳ доштани сарвати бебаҳо саҳми арзандаи худро гузорад. дар ҷараёни ниҳолшинонӣ таваҷҷӯҳи махсус ба интихоби навъҳои дарахту буттаҳо бо назардошти хусусиятҳои зебои бахшишашон ба шаҳраку маҳаллҳои пойтахт ва албатта риояи қоидаҳои дурусту агротехникӣ равона гардид. чунин тадбирҳои ободонӣ ва хӯрамгардонӣ пайваста дар ҳудуди шаҳраку маҳаллҳои пойтахт амалӣ карда мешавад. масъулин бо оғози мавсими ниҳолшинонии имсола талош доранд ки ин равандро тақвият бахшанд. бо мақсади ҳифзи солимии аҳолӣ ва амалигардонии тадбирҳои беҳдоштии сокинони пойтахт аз ҷониби раёсати тандурустии шаҳри Душанбе дар ҳамдастӣ бо маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими пойтахт ва марказҳои саломатии шаҳрӣ ба сокинони маҳаллаҳои ба тозагӣ ворид шуда маъракаи корвони саломатӣ баргузор карда мешавад. ин навбат чунин чорабинӣ дар маҳаллаи Чавлибоии ноҳияи Сино гузаронида шуда, ки дар ҷараёни он сокинон аз хидматрасониҳои ройгони тиббӣ баҳравар гардиданд. гузориши ҳамкорони мо аз ҷониби табибони маркази саломатии шаҳрии рақами 9 дар маҳаллаи Чавлибоии ноҳияи Сино маъракаи марказонидашудаи тиббию машваратии корвони саломатӣ гузаронида шуд. ҳайати мазкур беморони барҷумонда, маъюбон, иштирокчиёни ҷангу меҳнат ва дигар ниёзмандонро дар бунгоҳи тиббии маҳаллаи Чавлибоӣ аз муоинаи тиббӣ гузаронида бо онҳо машварат доир намуданд. аз ҷониби мутахассисони соҳаи тибб дар бунгоҳи тиббии маҳаллаи номбурда тавассути дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ ба шаҳрвандон хизматрасонии тиббии ройгон расонида шуд. маъракаи мазкур дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гузаронида шуда, мақсади он пешгирии беморшавии аҳолӣ, баланд бардоштани фарҳанги тиббии аҳли ҷомеа ва баргузории муоинаи саривақтии сокинон иборат аст. корвони саломатиро дар бунгоҳи саломатии Чавлибоӣ, Гиждалобод, ду бунгоҳи саломатие ки аз ноҳияи рӯдакӣ ба мо дохил шуданд, ҳар ҳафта мегузаронем. мақсади гузарондани корвони саломатӣ аз он иборат аст ки чӣ хеле ки гуфтем саривақт дарёфт намудани бемориҳои ҳам шадид ҳам музмин, саривақт ба қайд гирифтани занҳои ҳомиладорӣ то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ, саривақт ба зери назорат гирифтани кӯдакони навзоде ки таваллуд шудааст. бунгоҳи саломатии Чавлибоӣ 5980 ба 5980 аҳолӣ хизмати худашро мерасонад. барои дар сатҳи зарурӣ анҷом додани маъракаи мазкур, гурӯҳи мутахассисони шаҳрӣ дастгоҳҳои сабти барқии дил, ультрасадо сафар бар карда шуданд. ҳамзамон ба модарони ҷавон моҳияти шири модар ва ширмаконӣ ба кӯдакон мавриди шарҳ қарор дода шуд. маъракаи мазкур аз ҷониби раёсати тандурустии шаҳри Душанбе дар ҳамдастӣ бо марказҳои саломатии шаҳрӣ ва маркази шаҳрии ташаккули тарзи ҳаёти солим мунтазам гузаронида мешавад. дар шаҳри Дубай Аморати Муттаҳидаи Араб чемпионати ҷаҳон оид ба бокс идома дорад ва рақобатҳо то ба марҳилаи нимниҳоӣ расидааст. дар рӯзи 8-уми мусобиқа Акмал Убайдов аз Тоҷикистон ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб гардид. ин аввалин медали Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳони бокси соли 2025 мебошад. пас аз 5 сол Акмал Убайдов барои Тоҷикистон аз чемпионати Осиё медали тила овард. охирин маротиба Баҳодур Усмонов соли 2019 аз чемпионати Осиё соҳиби медали тила шуда буд. шарҳи ин ва дигар хабарҳои варзишӣ.
дар шаҳри Дубай Амороти Муттаҳидаи Араб панҷумин бозиҳои паралимпияи ҷавонони Осиё бо шаҳомати хоса ифтитоҳ ёфтанд. Имсол зиёда аз 1500 варзишгар аз 35 давлат дар 11 намуд ширкат доранд ки таърихи бозиҳои мазкур чунин шумораи зиёдаи иштирокчиёнро ёд надорад. Тоҷикистонро 6 варзишгар дар 2 намуд вазнбардорӣ ва дастхобонӣ дар ин чорабинӣ бонуфуз муаррифӣ карданд. ҳайати параолимпияи кишвар дар маросими ифтитоҳ бо ифтихору эҳтиром ва парчами миллӣ дар даст роҳпаймоӣ карданд. боиси ифтихор аст ки дар шаҳрчаи бозиҳо дар миёни кишварҳои дигар низ парчами Тоҷикистон овезон карда шуд ки аз ин соҳиби истиқлолу сулҳусуботи сартосарӣ дар ватани мо шаҳодат медиҳад. чорабинӣ бо садо додани суруди расмии Кумитаи паралимпияи Осиё расман ифтитоҳ ёфт. ҳамзамон чун анъана иштирокчиён савганд ёд карданд ки принсипҳои ростқавлӣ, эҳтирому садоқат ва адолату шаффофиятро дар ҷараёни чорабинӣ риоя менамоянд. барномаи фарҳангӣ бо ҷалби яке аз ҳунармандони маъруфи Аморат ба варзишгарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд рӯҳияи дигар замъ кард. иштирок дар панҷумин бозиҳои паралимпияи ҷавонони Осиё барои муаррифии варзишгарони тоҷик нақши муҳим гузошт ва Тоҷикистон низ дар ин сафар бо муваффақиятҳои назаррас ҳамчун кишвари дорои истеъдодҳои ҷадид муаррифӣ гардид. яке аз натиҷаҳои назаррасро Мизробиддин Олимов дар вазни то 49 кило нишон дод. ӯ дар 3 кӯшиши худ 110 килоро бардошта соҳиби медали нуқра гардид. барои расидан ба нишони тилло танҳо 1 кило ӯро аз рақиби ӯзбекистониаш поин гузошт. аммо ин натиҷа низ барои дастпарварони мактаби параолимпияи кишвари мо ки ҳамакнун дар ҳоли рушд қарор дорад нишондоди назаррас маҳсуб мешавад. лаҳзаи воқеан таърихӣ дар нави ёзидан бо даст дар ҳолати хобидан аз ҷониби Фатҳиддин Аҳмад ба қайд гирифта шуд. ӯ сараввал 120 килоро боло бурда рекорди нав сабт кард. ин охири кор набуд. ӯ бо қуввати ҷавонмардонаи хеш дар вазни 65 кило ҷаҳонро такон дод. нишондоди ӯ дар ин мусобиқа 135 кило буд ки ҳатто рақибони асосияш аз кишварҳои Ӯзбекистон, Ҳиндустон ва Филиппин нисбат ба ӯ заифтар монданд. ҳамзамон боз як намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин бозиҳо натиҷаи дилхоҳ нишон дод. дар намуди дастхобонӣ Ҳусейнов Ҳаиҷон дар вазни мутлақ бо аробача бо дасти чап ва рост баромад намуда сазовори 2 медали нуқра гашт. парчамбардорони кишвари мо аз панҷумин бозиҳои паралимпияи ҷавонони Осиё дар маҷмӯъ 4 медал, 1 тилло ва 3 нуқра ба даст оварданд ки натиҷаи таърихӣ барои варзиши параолимпияи кишвар маҳсуб мешавад. роҳбарияти навтаини Кумитаи паралимпияи Тоҷикистон таъкид мекунанд ки барои рушди варзишгарони имконияташон маҳдуд тадбирҳои ҷиддӣ роҳандозӣ хоҳад шуд. бо 4 нишон мунтахаби ҷавонони параолимпияи Тоҷикистон дар байни 34 кишвари иштирокчӣ мақоми 14-ро ишғол намуд. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии Вақт хайр. саломату сарбаланд бимонед.